Духтарам мегӯяд, ки мо барозотиёем, ки мақсад, ки агар лечение накунӣ, уже рафта рафта май худам мондестам. Масалан, лечение кардам, нашидам соз, направление додам, Москва роӣ кардам. Дар иҷа чун мешавад, ки дар больницаҳо гаштестам, и больница, и больница гаштестам, нашидестам соз. Лечение накунам, рафта рафта фалаҷ мешавам. Беҳад состояние ман вазмина. Мақсад, ма хонавайронам, ака. Мақсад, ду кӯдаки сағира дорам. Мақсад, мара илтимос, дастгирӣ кунам, мара ёрдам кунам. Мақсад, ки ма роҷога намонам, ака. Салом алейкум ба ҳама, хуш омадем ба канали Садои Ғариб. Бародаро, чӣ хеле ки медонем, видеои гузашта аз бори як апаи калонсол буд ва и апа дуюм одаме ҳастае, ки пашти як ҳафта шид, бечора мода занг мезана ва вақт намешавад, ки и апарам съёмка кунем. Ва ҳозир дар ҳамин ними шав гуфтем, ҳамаро як тараф монем, барое ки мушкилоти апа бениҳоят вазнинай. Салом алейкум ба ҳама. Видеое, ки айни ҳол шумо тамошо мекунед, ин видео зиёда аз 3 моҳ мешавад, ки запись шидагия, ва дар давоми ҳамин гапҳои ма шумо тамошо мекунед, ба чӣ хотир дер бировардем. Ба хотире ки ҳамин апашкае, ки мебинед дар видео, ҳамин чанд вақт хоҳиш кард, ки наброр, ҳозир боша, маҷбур шидагия, яъне ки муҳтоҷа. Ба ҳамин хотир майра хостам ба шумо фаҳмонам ва дар давом тамошо мекунем мушкилиҳои аппарат. Як чи дигарро ба шумо тавсия метавам: ширкати Парвоз Авиара, ки шумо метавонед граница пересекать кунед дар муддати 1 то 2 сутка ба самолёт. Марҳамат, одамои рафтагӣ пеш аз рафтаншон. Ина гирифтем, бачаҳоро, акара. Ина ҳамаи бародароро гирифтем. Иншоалло, ки ҳаракат кардесем тарафи граница. Ва баъди рафтаншон навор кардагиян, бинем. Бародарои қандам, чӣ хел рафти омадӣ? Салому алайкум, беҳтарин, 100%, худоро шукр, ина рафтем, омадем. Ина дар пеши аэропорти, ина дара ҳуй мекунем. Хуш омадем, бачаҳо, паноҳтон ба худои ҷаббор. Билетҳои арзон ба тамоми ҷаҳон ва инчунин проверкаи документҳо. Ва рекламае, ки айни ҳол шумо дидед, айсуми ҳамин реклама ва ба ҳамин одами эҳтиёҷманд кӯмак мекунам. Ин чиз действительно аст ва кадоме ки агар бовар накунад, метавонад ма дар алоқа бироя ва номерои дар болои экран мебинед, дута номер ҳастай WhatsApp, ҳар ди номерҳо WhatsApp доранд ва номерои российскийш бошад, Телеграму Имо дорад. Ширкати Парвоз Авиа, метавонед муроҷиат кунед, 24 соат дар хизмати шумо. Рафтем, гӯш мекунем видеоро. Салом алейкум, апа, як бори дига. Алейкум ассалом. Тинҷи, апаҷон, хуби? Охи мардум қатъия. Салом алейкум, апа, бо дальше чақчақ мекунем. Ва салому алейкум ба ҳама тамошобинони. Мақсад, даст ба хайр, ки мисол барои ман дасти кӯмаки худро мисол дароз мекунанд. Худованд ҳама вақт сиҳат, хонобод бошанд, ба вақти хуш бошанд. Худованд ҳама вақт умри дароз шавота. Мисол, кадоме ки дасти маро мегирад, Худованд дасти ҳамаро бигирад. Мақсад, Худованд ҳарди дунёи дунёша, Парвардигор, Худованд обод кунад. Мисол, камеам бошад, ба ман дасти худро мисол чӣ накунем. Мақсад, дариқ надорем. Мақсад, маро ёрдам кунем, акаҷон, апо. Хоб, апаҷон, ҳозир барои ин мардум дастгирӣ кунем, илтимос, акаҷон. Фаҳмо, апаҷон, шумо як ҳафта ба фикрам шид, ман соз ба ёдам нест. Аввал шумо сар кен, апа, куҷоен? Мақсад, чӣ вазъият шид, чӣ хел шароит шид, барои дар чӣ ҳолат қарор гирифтем, баъд больница дар чӣ хел ғалтидем? Короче, мушкилотатонро полный, пурра нақл кунем, барои мардум фаҳмо шавад. Ма тӯли 3 сола, ки таҳти назорати духтарам лечение кардам, нашидам соз, направление додам, Москва роӣ кардам. Дар иҷа чун мешавад, ки дар больницаҳо гаштестам, и больница, и больница гаштестам, нашидестам соз. Мара спинной мозгам касалай, стомурам касалай. Мақсад, лечение накунам, рафта рафта фалаҷ мешавам. Беҳад состояние ман вазмина. Мақсад, ма хонавайронам, ака. Мақсад, ду кӯдаки сағира дорам. Мақсад, мара илтимос, дастгирӣ кунам, мара ёрдам кунам. Мақсад, ки ма роҷога намонам, ака. Мақсад, бениҳоят мушкили ман вазмина. Ба ҳамин хотир ма хеле муҳтоҷи ба чизагием, ака. Апаҷон, шумо дар куҷоен? Дар шумо ҳозир дар куҷоен, апа? Москвадаен, Тоҷикистондаен, куҷо шудем? Москвада. 4 моҳ мешавад, ки Москвадаем, ака. 4 моҳ? Нафаҳмидам. 4 моҳ шуд дар Москваен? 4 моҳ мешавад, ки Чор мешавад, ки Москва дар Сабаб, сабаби беморитон, сабаби беморитон чӣ буд? Докторо гуфтешам, ки суми кам қати лечение намешавад, суми калон дар коре, ки мақсад лечение кунем. Бояд мақсад як сол лечение ман бирава ақаллан. Ман мисми як лечение ман надорам, як лечение ш 1,5 миллион ай мара. Бояд чанд лечение гузаронен? Бояд як солаш инак чанд лечение ки шавад, чор лечение. Мисол, гуфт, ки як сол лечение кунӣ, 4,5 миллион мешавад, қариб 5 миллион мешавад. Ман суми як лечение ша даже надорам. Як лечение 1,5 миллион боша, агар дар як сол 4,5-5 миллион шавад, значит, дар як сол се бор бояд лечение кунем. В общем, чанд, в общем, чанд бор гуфтан лечение кардан дар кор? Мақсад мебинем, агар як сол сол созтар шиди, мақсад полный ки соз нашиди, ба дальше давом метиҳем, мисол, чор бор ё панҷ бор, чанд боре ки мақсад. Фаҳмо. Номи беморитон чи, апаҷон? Бада фаҳмо, фаҳмо. Баъд лечение ро сар кардаем, нафаҳмидам то ҳамин вақта. Ҷиҳати биологӣ чӣ ном дора вообще беморитон, апа? Ака, духтарон мегӯяд, ки мубаризотияем, ки мақсад, ки агар лечение накунӣ, уже рафта рафта май хӯрдан мондестам. Мақсад, вообще чӣ бугум, дигар айши мондагиам, наметавонам хӯрдара. Хай, ҷаша, мисол, айб мешава бугум. Мисол, кардине ки медона духтарира, худаш мефаҳма вазъияти мара. Ман фаҳмидам шуморо. Чанд, 3 сол шуд гуфте, на, ҳамин хел вазъият даин? 3 сол шуд. Ма ами авария кардам, баъди авария ҳами хел беҳати бад дар ҳами вазъият шидам. Кай авария кардин, апа? Будам касалам, ба ин дараҷара не. Вақте ки авария кардам, уже беҳати бад сумура осиб дид, якбора шидам. Дар куҷо авария кардин, апа, кай будӣ? Дар Тоҷикистон авария кардам. 8 моҳ шуд авария кунима, нафаҳмидам. Рӯз то рӯз рафта, якбора рӯи ҷога мондам. Шумо, значит, 3 сол шид таҳти назорати духтур ҳастен, не ки 8 моҳ шид дар больница, инамхе? Не, 4 моҳ шид дар больница ем. Не, 4 моҳ шид дар больница ем. Значит, 3 сол шид таҳти назорати духтур ҳастен, не ки 8 моҳ шид дар больница, инамхе? Не, 4 моҳ шид дар больница ем. Мақсад, 8 моҳ шид авария книма, таҳти назорати духтур будам, акава, лекин мақсад ба ин дараҷара хеле ай хӯрдан намонда будам, лечение рафтеста. Вақте ки авария кардам, полный уже ай хӯрдан мондам, полный. Не, ҳозир, апа, нигоҳ кун. Гуфтем, ки 3 сол шуд. Полный маҳкам шидам. Фаҳмидам. 3 сол шуд, гуфтем, ки таҳти назорати духтур ҳастем. Ҳамин хел гуфтем, на, аввалда ма ё нодуруст фаҳмидам? 3 сол таҳти назорати духтурам, 3 сол шуд. Значит, 4 моҳи ахир дар больница, инамхе? Фаҳмо. Бози вазъият то дараҷае омадагия, ки духтурон мегӯянд, ки як лечение 1,5 миллиона, дар як сол сета лечение бояд бигирӣ. Ям суми камутум нестай, не ки ака, апаи хелайда. Ҳозир ин мардум моро тамошо доранд. Ай дасти мо чӣ меояд? Мо да муроҷиат кардем, апа. Мо, мисол, публика да ҳастем, ду қадар аудитория калонам надошта бошем, не ки як кас агар муроҷиат кунад, ҳамчун як бародар, ҳамчун як инсон, не гуфта наметонем. Вақте ки то ҷои дустмон мераса, аёдаш меброем. Мардуме ки тамошо доранд, апа, бо шумо ҳуҷҷатотонро равон кардагин, ҳама чизотонро ма дар болои экран мемонам. Ҳеҷ ка ай хирсандиша намебурад, ранги шумо ба лицо дар рӯи экран гап занад. Бародарон, нафарое ки кадоме имконият дорен, ай дастон меояд, мо ба чени метавонистагимон кӯмак мерасонем. Апада, ба шумо ҳам ҳаракат кунем. Суханои худат, апа, ба мардум чӣ хоҳиш дорӣ? Ай мардум чӣ гуфтанӣ? Шумо ду фарзанд дорем, гуфте, на? Ду фарзанд дорам. Ду фарзанд дошта бошем. Ҳозир кӣ нигоҳ дорад фарзандотонро? Дар кӣ спордагем вообще масъулият? Дар хонаи модарам қати додармам нигаҳшон дорам. Ҳозир шуморо ҳамин 4 моҳе ки больница будем. Вам шаш оператсия хӯрдагиам. Мақсад, ки наметунам мара полный лечение кардара. Мақсад, бо очама лечение кардистам, очама оператсия кардам. Ҳозир шумо 4 моҳ дар больница будем, шумо 4 моҳ дар больница будем, апа. Масъулияти нигаҳбини шумо бар гӯши кӣ буд? Кӣ шуморо ёрдам кард, кӣ расход и шуморо кард то ҳозир? Ма акам кардам, акам, додармам ёрдам кард. Хай, бо мисол, ҳамин ҳамшаҳриён хела ёрдам кардам. Мисол, дастгирим кардам, ҳамин қадар ба ҳамиҷо омадам. Хела ҳамшаҳрии худам хела ёрдамам кардам. Акам дар Москва кор кистааст. Ёрдам кар. Фаҳмо. Дигар зораш намерасад. Номери картаи худтона гуфта метавонӣ, апа? Ҳамин хел мақсад мардум фаҳманд, ма ба дар экран мемонам шумо. Ин хел наметавонам гуфта, равитон кунам, намешавад, хеле сафаро намерам, ака. Хоб, апа, охирон суханотон ба мардум, чӣ хоҳиш дорӣ, сухан кун, апа. Кадоме ки ман меҳазорам дар мерам, Худованд бормолтон бошад, Парвардигор баракат шунайда зиёд кунад. Мақсад, илтимос, камеам боша, мара дастгирӣ кунем, акаҷон, илтимос, ба ҳамат хоҳиш мекунам, бародаро, хоҳаро, апао, ба ҳамат хоҳиш мекунам, ки мара дастгирӣ кунем. Ман дар ҳамин вазъиятам хеле маҷбур шудам, ки ман дар ҳамин ҳолат баромадам. Илтимос, мара дастгирӣ кунем. Мо дар ҳамин ҷо хайрихуш мекунем, бародаро. Хай, вазъията дидем. Кадом нафаре имконият дорад, марҳамат, чиста аз барои Алло. Барои моро дастгирӣ кардан дар видео лайк монед ва барои тамошои видеоҳои оянда ҳатман дар канал обуна бошед. Зиндаву саломат бошед.